одам ҳамсинф ба ҳамсинф гап мезанад, лаззаташ дигар аст. ҳамкурс ба ҳамкурс гап мезанад, лаззаташ дигар аст. аммо ҳамхизмат ба ҳамхизмат гап мезанад, ин тамоман дигар аст. чаро? ҳамкурс ба ҳамкурс як муддата, мактабам чунин. аммо шумо дар ин ҷо ҳам ҳамкурс ҳастед, ҳам ҳамсинф ҳастед, ҳам бародар ҳастед, ҳама дар як ҷо ҳастед. пастиҳоро паси сар мекунед, сардиҳоро паси сар мекунед, гармиҳоро паси сар мекунед, яъне дар тамоми пастиву баландӣ. ҳозир ин чизаш лаззаташа ман ба шумо фаҳмода наметавонам. чаро? ин пас аз 2 сол 3 сол хизмата ҷамъбаҳс мекунед, вақте ки як ҷо менишинед ё якдигарро вомехӯред, ё ки як кас корманди фалон мешавад, як кас дигар, ана ҳамонҷа меҳри шумо дигар аст. шумо доред сухане ки барои ин мактабе ҳаст ки инсона пурқувват мекунад. оҳангар буд, як зар месохт. зар бисёр зебо буд. Заргар ҳамон чизое ки зебо буд. вақте гуфт ки ҳамин дидӣ чӣ қадар арзишаш метии, ин нафар баҳош дод, гуфт ки ин асту вай асту таърифу таслиф. худе ки як чизи заргаре нишонтон мекард. гуфт медонӣ ин чӣ кор шуд ва зар шуд. аввал гуфт дар оташ мезад, баъдан аз оташ мегирифт бо болға мезад, аз болға дубора бо оташ тез мекард. ин қадар фишорҳо қатӣ, баъд ин зар шуд. инсон ҳам чунин аст. вақте ки мактаби мардонагӣ гуфтам, ҳамин аст, пастиҳоро мебинед, баландиҳоро мебинед, баъд ба зиндагӣ мукаммал мешавед, шумо марди асил мешавед. ман дар ҳақиқат метавонам марди асил гӯям, чунки вақте ки ҷомеа баъдан гоҳ берун мебарояд, чӣ хел нозукона рафтор мекунад баъдан ҷавонодон, аз ҳама ин чиз дур мешавед, шумо ҷиддӣ мешавед, шумо аллакай марди мукаммал мешавед.